ассалому алайкум дӯстон абҳо хораву подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сеҳативу саломатӣ баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. дӯстон, касоне ки агар дар канали ман обуна нашида бошанд, марҳамат обуна шаванд. касоне ки агар дар канали ман обуна шида бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам. аз ҳамин хотир шумо бошед дӯстон, наворо тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед, чунки як лайки мондаи шумо метавонад навори моро дастраси дигарон гардонад. марҳамат акнун дӯстон наворо тамошо кунед. این پالتویی که در نوار میبینه بانو نمیدونم همش برای شما رزمیروشون هم رزمیری تو رزمیروی پنجم پیشدگی را دارن. مثال رزمیروی اینو 44ش در رزمیر 48 دیگه چیز طوری میگیره. اینه که اینو بوری نوان صفت هم بسیار هم صفت خوبه اوستینوش این اینجا با جدو میشون دوخشان دوختی بهتره. اینه که استیصالی گوانجوی خیتوی هم میخی گردنشون هم وای میشه عدیم است سینمایش های اینجا بینه که چند ترانش هسته. نرخی دونش 1000 سومون اینجا با شما میتونید که معامله کنید. رقم ها در اکران نوار منبگی های اینجا نکش میده 320 نمونه که در نوار ببینیم چرا من صفت خوب دارم. дӯстон ва бонувони муҳтарам, плашое ки шумо дар навор мебинед инҳоро плашои новинкаанд. касоне агар хонда метавонад ана ин фирмашай. инҷо бинед ки якчанд тарангаш ба фурӯш гузошта шудааст. размерҳояшон бошад аз размери 42 то размери 48-50 пуша мешавад. инҷо бинед ки чӣ қадар плашои зебо ба фурӯш гузошта шудааст. сифаташон бошад бисёр амак сифати баланд аст. нархашон бошад 400 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. дӯстон, чизе ки шумо дар навор мебинед қариб ки ҳамаи ҳамино як нархро ташкил мекунанд. 400 сомон нархгузорӣ шудааст. бо шумо метавонед занг бизанед. дар вақти харид кардан иншаалло ки муомила дорад. дӯстон ва бонувони муҳтарам, туникҳое ки шумо дар навор мебинед инҳоро ҳам туникҳои новинкаанд. истеҳсолш бошад истеҳсоли гуанҷӯи хитояй. размерҳошон бошад аз размери 42 то размерҳои 50-52 пушора мешавад. инҷо тамошо карда бинед ки якчанд тарангаш ба фурӯш гузошта шудааст. нархҳояшон бошад аз 120 сомон то 150 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. бо шумо метавонед занг занед, муомила кунед. рақамҳо дар экрани навор мондагиай. дӯстон ва бонувони муҳтарам, инҷо бинед ки чӣ қадар туникҳои зебо аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст. ин туникҳое ки шумо дар навор мебинед қадашон дароз меистанд, остинашам дароз аст. инҷо каротки меистодагишам ба фурӯш гузошта шудааст. дар нарх бошад. каротки меистодагиёш аз дарозош фарқ мекунад. масалан агар каротки меистодагиш 120 сомон нархгузорӣ шуда бошад, дароз меистодагиёш бошад то 150 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. агар касоне ки аз чунин туникҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, суроғои мо бозори корвон, тарафи тиллобозор, бозори нав ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри душанбе ройгон аст. ана инош бошад туникҳои балшмер киянд
размерашон то размерои 58-64 мешавад. Нархашон бошад 150 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. ана инош бошад куртка плаш мебошанд. размерашон аз размери 42 то размерои 48-50 пуша мешавад. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. инҷо бинед ки якчанд рангаш ба фурӯш гузошта шудааст. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таъсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то наворҳои навбатӣ.